ассалому алайкум дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон. Умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансият ҳастед. шукронаи Аллоҳ ки мо ҳам хубем, тансиятем. дӯстони азиз, ҷама субҳона тайёр кардам. аллакай барои кӯдако ширбиринҷ тайёр кардам. кӯдако шишта хӯрдану баъди субҳона тайёр кардан тезда хӯроки обед тайёр кардам. камтар дига соус тайёр кардам мондам. иҷада пас када мондагим душудесе аллакай. боз ками дигар блинчик тайёр кардам. чӣ хеле ки мебинед духтаро. беҳад блинчикои ма тунуки хушрӯ омаданд. маззашам беҳад ба мазза бо ширай. тарзи тайёр карданашон нишон надодам, чунки қариб дар ҳамаи видеомон блинчик ҳастай тайёр карданашам, тарзи тайёр карданашам. барои ҳамин нишон надодам. хела бо духтаро ки ма блинчик тайёр накарда будам. бо имрӯз чӣ хеле ки меган дилам хост блинчика. ёд карда будам, блинчик тайёр кардам. аҷа бо сметана мондум. ба сметана хӯрданаш беҳад бо бамаззаист. бачаҷон оқити магазин омадем. гуфтам камтар барои шуморам видео кунам. магазин набуда. магазини на. второй ҷо кӯдако игрушкаро тамошо доранд. ма бошум ҷои чӣ омадам. талеркаҳо, не талеркаҳо ҳар намуд дай. ма ин тараф омадам ва ё игрушка вибор кардистия. ана ин талеркаҳо яса 69 сом дай. ҳар намуд цвето. домашний тапочкаҳо. ана ино чанд сим буде? 639 сими и 699 сими. ҳамаш кам ҳамихе видео мекунам. бисёр нево кам. баъд ана ини цвета диден духтаро 1299 сом буде. беҳад қимат. ин тапочка. ини тараф бернай. берна мебинед. ҷа наушникро 179 сими. ана хел наушник 179 сими. баъд от зарядка, кабели зарядка 79 сом. кремо чистая линия 169 сими. иҷа арзон назар ба дига магазинора. барочки да дига магазино қиматтаракай. ин магазина нав кушодиян арзонтарак ҳозирашта. аввал да арзонай ба миёи яъни тоник боша. чистая линия. эша гел барои чӣ буда? гел умывания, для умывания 149 сими. инҷа ҷои духиё будай. ана ин духиё нархушон. Мам, пошли уже без площадки. Я нархушон 60 сим лак. ва ини намуд чанд буда? 35 рубл, 54 рубл. ма видео кадисай омади омада гузашти сай намемона. ана ин лакҳоро бинед 69 сими. ва ини пудрои эвелина ма гирифтагиам. ҳам хеле безебае ки нагирен духтаро. духтаро айнаи
чӣ ма дорум гирифтагиём губношка дута сирха ҳам хеле цвет мекунӣ чӣ таома намерава обам раса ки чӣ намешавада намерава беҳад гумношкаи хушрӯай дар иҷа бинӣ ки чӣ 600 сумай ма ира 300 суми харидагием дута харидагием 300 сумида аиҷа 600 сум ё ма карта доштум скидка када намедонам беҳад гумношкаи хушрӯям ма ду све дорам мере буромадем майда буромадем духтаро камтарак видео кардем ҳар ҷо видео кардему бисёри бадам не бача ҷонов десян детский площадка юдай хел ҷона мефура ты где видео дӯстони азиз мо хона омадем бо ҳамроҳи кӯдакон фатир доштум чӣ хеле ки шумо дида будем дар аввали видео дадаш фатир оварда буд як фатираш мондаги буд анамихи шакароб тайёр кардам салат кардам камтари дигар абети бигем мо шакароби бамаза тайёр кардем бо ҳамроҳи кӯдако анамихи шишта хӯрдем болошда бо камтари равған рехтам дӯстони азиз хӯроки бегаҳ бо ма камтар манту тайёр кардам мутаассифона чӣ хеле ки мегӯянд мантуҳои ма омад накард духтаро мантуҳои ма чӣ хеле ки мебинед часпид тагош ҳам зуволама беҳад тинук кардам ҳам тагжда ордам начошидам духтаро фикр кардам ки намечаспад неким часпид духтаро хай ҳечи намекунад шуморам ҳамин ҳолатҳое мешавад ки гоҳ вақт мантуотон бичаспа хӯрокотон омад накуна барои ҳамин духтаро намехоҳед часпид гуфтум як ҳечи намекуна ха нишон метиҳам фақат ҳамин хӯрокҳои созмона нишон метиҳам як бор гуфтум ха носозам нишон тиҳам омад накардагишам намехоҳед духтаро чӣ хеле ки мебинед ма камтарак манту тайёр кардам аз зуволама тез барои бегаҳ гирифтама барои кӯдако манту аҳмадҷон манту заказ кард анами камтарак манту тайёр карда мондум 3 лист шид 3 листак шид барои ки мантушники ма майдай духтаро анамихи мантуҳои ма тайёр шид баъди тайёр шиданаш дидем ки ӯ қадар безибам наёмадай беҳад бигем хушрӯ омадай тинуки хушрӯ омадай духтаро дӯстони азиз дугонаҳои меҳрубон дар ҳаминҷо ма видеои имрӯзаро ба анҷом мерасонам ҳатман фикротонро нависед дастгириро фаромӯш накунед то видеоҳои оянда дар паноҳи худои меҳрубон бошед худованди меҳрубон ҳар яки мо шуморо дар паноҳи худаш нигаҳбон бошад